Ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. Бародарони азиз, пеш аз курса гуфтан аз ҳаматон хоҳиш метинем як дона диллайк ки бепула биҷиқем ва подписатсия кунед дар канали мо. ҳамон колокольчик каналада якум монед. бародарони азиз, дар имрӯза курс дар бонкҳои Тоҷикистон, Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхат, Алифбонк, Спитаминбонк, Газкомербонк, Комерсбонк, Орионбонк, Бонки Байналмилалӣ ва дигар банкҳо, яъне ки Душанбесити ва ғайраҳо 1000 рубл 168 сомон шудаги, доллар 10,25, евро бошад 10,43. Чӣ қадар ки гуфтам, бародарои азиз, як донаги лайки бепула меҷиқем ва видеоро то охир тамошо мекунем. боқӣ сарбаланду обод бошед.